салом дӯстон, чун дар Metro TV қарор дорем. Имрӯз оиди интихоби аввали ноутбук суҳбат мекунем. ноутбукро асосан интихоб мекунанд ё ин ки барои корҳои офисӣ ё ин ки барои бозӣ. Инчунин ҳастанд ноутбукҳои махсусе ки истифода мекунанд барои гӯем соҳаҳои махсус. Инак оғоз мекунем аз ноутбукҳои оддӣ. Чун ноутбук вобаста ба иқтидораш нархи гуногун дорад, шумо метавонед интихоб кунед ноутбуки навро ё ин ки метавонед интихоб кунед аз ноутбукҳои истифодашуда. То собиқаи кор пайдо кунанд, метавонед корҳои оддиро аз он оғоз кунед. Чун интихоб оиди ноутбуки нав меравад, метавонед аз хонаатон ё ин ки аз дӯстонатон хоҳиш кунед ки ба шумо ноутбук интихоб кунанд барои тариқи интернет аз сомонаи барои мисол лифтшоп истифода баред. Чун ба сомона ворид шудед, интихоб карда мешавад минтақаи ҷойгиршавии шумо ё ин ки метавонед интихобро саҳифаҳои ноутбукҳоро метавонед аз арзонтари он оғоз кунед. Барои мисол оғоз мешавад аз мисол 2400 сомонӣ. биёед мебинем аввалинашро, яъне аз ҳама арзонашро. Барои чӣ арзонашро мо ҳозир интихоб мекунем? Барои он ки мисол агар шумо корҳои офисӣ ё ин ки донишҷӯ бошед, метавонед аз ин ноутбукҳо истифода баред ки корҳои офисӣ, метавонед инҷо корҳои диплом месозед ё ин ки дар файлҳои барномаҳои офисӣ кор карда бошед. Барои мисол аввалин ноутбук Acer мебошад. Чӣ ки мо метавонем онро харидорӣ кунем чун ба пули нақд, инчунин ба насия гирифта метавонем. Нархи он 2400 сомонӣ. Шинос мешавем бо хусусиятҳои техникии он. Барои мисол процессори Core i3 ё i5 барои корҳои офисӣ албатта хуб мебошад. Инчунин хотираи муваққати он аз 4 то 8 гигабайт, хотираи доимии он 1 гигабайт ва албатта видеокарта. баъди оне ки шумо интихоб кардед, метавонед ба мағоза ё занг занед ё ин ки онлайн дархост кунед ки ноутбукро ба шумо дастрас намоянд. инак инчунин метавонед истифода бурда бошед аз сомонаи эълонҳо барои харидорӣ кардани ноутбуки дар истифода буда. Барои чӣ ноутбуки дар истифода буда? Барои он ки ноутбукҳои дар истифода буда ҳам метавонанд корҳои асосии шуморо буд карда бошанд. Барои мисол метавонем инҷо аллакай ноутбуки иқтидораш баландтарро харидорӣ карда бошем, яъне аллакай i7 бошад, видеокарта 2 гигабайт ва хотираи албатта зиёд дошта бошад. харидорӣ кунед, истифода баред. оиди истифодаи ноутбук бошад, барномаҳои офисӣ. Ҳатман дар барномаҳои оянда маълумот хоҳем дод. хотирсон мекунем ки сомонаҳои овардашуда барои мисол буда. Шумо метавонед аз интихоби дилхоҳи худ истифода баред. Албатта аз хотир набароед ки шумо метавонед маслиҳатро аз дӯстон ё мутахассисон пурсед ё ин ки ба мағоза омада гӯем иқтидори онро санҷида баъд харидорӣ намоед. барори кор.